салом дӯстон, ду бозии ҷавобии даври чорякниҳоии Лигаи Чемпионҳо ба мо натиҷаҳои драматикӣ ва бозиҳои беҳтаринро пешниҳод кардаанд. Исми аввалин дастое ки ба даври нимфинали бо нуфстарин мусобиқа роҳ ёфтанд маълум гардид. Дар рӯзи якум боз Реал роҳхатро ба даст овард ва Милан барои як замон маъруф ва дар ин мусобиқаи мартабаи баланд дошта ниҳоят ба ин марҳила расид. биёед дар бораи ҳар як бозӣ алоҳида гап занем. Як лайки қиматбои худро гузоред ва ба ҳазур тамошо кунед. дӯстон, номи дастае ки аввалин шуда ба нимфинали Лигаи Чемпионҳо баромаданд маълум шуд. Имшаб бошад номи ду дастаи дигар маълум мешавад. Манчестер Сити ба Мюнхен рафта кӯшиш мекунад боз Баварияро мағлуб созад. А Интерро в охирӣ бо Бенфика интизор аст. оё дар ин бозиҳо сенсатсия мешуда бошад? Тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ба ҳама муваффақият. дар варзишгоҳи Стенфорд Бридж эҳсосӣ он буд ки дастаи Челси метавонад Реалро шиканад. давоми чанд соли охир ягона дастае ки дар Лигаи Чемпионҳо миёни Реалро шикаста буд маҳз Челси буд. аммо Челси кунунӣ чунон бад бозӣ дорад ки пеш аз бозӣ имконияти кӯчаки онҳоро ҷустан барои баромадан ба марҳилаи навбатӣ ғайриимкон буд. ба ҳар сурат лондониҳо бозиро хеле фаъолона оғоз карданд. нарасидани таҷрибаи бозӣ ба Нголо Канте таъсири худро расондааст. имконияти беҳтарине ки дар оғози рақобат нимҳиматгари фаронсавӣ дошт метавонист рафти бозиро куллан дигар кунад. бозии Реалро танҳо бо як гап метавон фаҳмонд: Реал аст. онҳо ҳамасола инро исбот мекунанд. Роналдо дар биёбонҳои Арабистон аст, аммо усули ҷашнгирии ӯ дар Стенфорд Бридж садо дод. Сӣ бори дигар ҳамаро ба ҳайрат овард. муаллифи дубл дар ин бозӣ Родригои бразилӣ бо усули кумири худ голро ҷашн гирифт. Тибо Куртуаро ҳам фаромӯш намекунем. сейфи ӯ дар лаҳзаи голзании Кукурелла яке аз лаҳзаҳои асосии ин рақобат буд. чанд омори хушку холӣ. Бензема бозии 50-уми худро дар Лигаи Чемпионҳо гузаронд. Винисиус дар 21 бозии охири Лигаи Чемпионҳо 21 имтиёз аз рӯи гол ҷамъи пас дорад. Родриго нуҳумин бомбардири Реал дар Лигаи Қаҳрамонҳо шуд. бозие ки дар варзишгоҳи Диего Армандо Марадона баргузор шуд, ҳолатҳои хеле зиёди ҷолибро ба мухлисон бахшид. пеналтиҳои бидуни гол анҷом ёфта, лаҳзаҳои хафнок, хоҳиши бузурги ғалабаи Наполи ва бозии мустаҳками Милан дар хатти дифоъ аз лаҳзаҳои асосии ин рақобат буданд. Милан собит кард ки арзандаи ба финал рафтан мебошад. дастаи номбурда дар доираи як бозӣ метавонад дилхоҳ рақибро шикаст диҳад. фарқ нест Наполи ё клуби дигар. агар гап сари муддати дароз, барои мисол чемпионати тӯлонӣ равад, дар он Милан муваффақ намешавад, аммо дар як бозӣ онҳо метавонанд ҳамаро шикананд. бар муқобили Наполи пеш аз ҳама характери бузурги Милан онҳоро дар ду бозӣ пирӯз кард. Лучано Спалетти пас аз бозӣ андешаашро чунин гуфт: ба Милан муборак бошад, ба Наполи ҳам мо бозии зебо нишон додем. Милан голашро аз ягона ҳолате ки бозингаронашон ба ҷаримагоҳ ворид шуданд ба сама расонданд. мо натавонистем чунин фурсатҳо ки хеле зиёд доштем бо гол анҷом диҳем. бар муқобили Лассано қоидаи бозӣ дар дохили ҷаримагоҳ вайрон шуд. онҷо 100% пеналти буд. баъдан боз мегӯянд ки мо шикоят мекунем. сармураббии Милан Стефано Пиоли бошад ғалабаи бачаҳои худро чунин шарҳ дод: ман бозии якуми дастаро дар Лигаи Чемпионҳо бар зидди Рио Аво дар хотир дорам. ҳама мегуфтанд ки мо дар ин мусобиқа андердог ҳастем, вале мо собит кардем ки арзанда то ба даври нимниҳои Лигаи Қаҳрамонҳо баромадем. бо эҳтимоли зиёд дар даври нимниҳои рақиби мо Интер хоҳад буд. дербиро интизорем. ин Лигаи Чемпионҳост ва дар ин марҳилаи дигар рақибони заиф буда наметавонанд, гуфт сармураббии Милан. ман бошам мегӯям ки Милан воқеан арзандаи даври нимниҳоӣ аст. Наполи бошад дастаи беҳтарини мавсими ҷорӣ ки роҳашон хеле зуд дар Лигаи Чемпионҳо ба анҷом расид. калиди муваффақияти онҳо дар мавсими ҷорӣ ба истилои фаҳмо кураж буд. Спалеттиро лозим буд то ҳамин куражро то охири мавсим нигоҳ бидорад, аммо дар бозӣ бо Милан онро гум карданд ва умуман дар бозиҳои охир мушкилиҳои Наполи бештар ба назар мерасанд. Криштиану Роналдо дар бозии ҳасосии чемпионати Арабистони Саудӣ қоидаи бозиро дағалона вайрон кард. дар ҳоле ки дар Аврупо бозиҳои ҷавобии даври чорякниҳои Лигаи Чемпионҳо ҷараён доштанд, дар мамлакати арабӣ бозии дастаҳои Ал-Ҳилол ва Ал-Наср сурат гирифт. онҳо рақибони азалии ҳамдигар ҳастанд. маъз Ал-Ҳилол мехоҳад ба Месси дар як сол 200 миллион евро бидиҳад. дар ҷараёни бозӣ Роналдо аз пушти бозингари рақиб Густаво Куэльяр парида аз гарданаш дошт ва баъдан ӯро ба замин зад. ин бештар ба намоишҳои пешакии нақша
нақшашудаи реслинг ва ҳатто гӯштин монанд буд. Куилер рост ба тахтаи пушт рафт, аммо дар футбол ин усул ҳалол нест. Барои доварӣ ҳатто Майкл Оливер аз Англия даъват шуд. ӯ барои ин ҳолат ба Криштиану корти зард нишон дод. бисёриҳо ба ин қарори довар розӣ нестанд. пешниҳоди тарафдорони сершумори футбол барои ин ҳолат он буд ки бояд ба Криштиану корти сурх нишон дода мешуд. гузашта аз ин ҳамлагари португалӣ бояд ба муддати чанд бозии дигар аз бозиҳо маҳрум мешуд, аммо довари англиз қарори худро аллакай баровард ва он иваз намешавад. бозӣ бо ғалабаи Ал-Ҳилол ба анҷом расид. Роналдо дар ду бозии охир ягон амали натиҷабахш надорад ва дастааш дар ин бозиҳо танҳо як имтиёз гирифт. тамом сармураббии Ал-Ҳилолро аз вазифа ронед. киям ва ё боз ба Роналдо ғалаба мекунанд? қаблан мо ба шумо хабар дода будем ки мунтахаби асосии футболи Русия дар мусобиқаи кафа иштирок мекунад. барои мо он мусобиқа барои он аҷоиб буд ки мунтахаби Тоҷикистон ҳам яке аз иштирокчиёни он мебошад. акнун бошад расман маълум шуд ки Русия аз иштирок дар мусобиқаи футболи кишварҳои Осиёи марказӣ даст кашидааст. дар ин бора директори генералии иттиҳоди футболи Русия Максим Митрофанов хабар додааст. ӯ хеле кӯтоҳ ҷавоб додааст. аз ӯ дар бораи мусобиқаи кафа пурсон шуданд. ӯ дар ҷавоб гуфт ки Русия дар он иштирок намекунад. суоли дигар пайдо шуд ки оё шумо расман даст кашидед? Максим Митрофанов ишора кард ки бале, мо расман аз иштирок дар ин мусобиқа даст кашидем. кафа ин ассотсиатсияи футболи кишварҳои Осиёи марказӣ мебошад. то ҳамида мусобиқаи кафа дар сину соли гуногун ва байни мардону бонувон баргузор шуда буд. мусобиқае ки тобистони соли ҷорӣ доир мешавад аввалин мусобиқае хоҳад буд ки дар он мунтахабҳои асосии кишварҳои узви кафа ширкат меварзанд. иштироки дастаи Русияам дар назар буд, вале акнун расман маълум шуд ки мусобиқа бе галовини дзуба доир хоҳад шуд. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.